ассалому алайкум бинандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо анъанаи устод ва шогирд. чӣ хеле ки мо медонем дар фазои таърихи рӯзгори халқи мо касб ва ҳунаромӯзӣ дар заминаи устод ва шогирдӣ роҳандозӣ шудааст. имрӯз дар амал чӣ гуна бояд кор мекунем? Мо имрӯз бо ҳамроҳии шогирдам ба шумоён як асарро таҳлил мекунем. номи асар яъне танаввури толе. пеш аз сар кардан мо бояд усулаша нағз эҳсос кунем. усули оҳангро, яъне дар мизони 2-4 меравад. ман ҳамон мизонро мезанам, ту усулаша аввал эҳсос мекунем. усулаш яъне ин хел меравад. яъне усули доираш ман мизонро мезанам. гӯш мекунем. ман менавосам, такрор мекунем. کدام جور به نواخت استادیم قیاسیدین؟ در جوری تناور. در جوری تناور یعنی در کوارت. در همین جور زرپرده‌های دutор رو زرپرده نشان داده میتونی؟ سیمی کشاور. می. درست. آن پرده‌ای که جرنگ حاصل میکند یعنی به اشتراک سیمی دویم менавозем, яъне ин хел ин зар парда аст. анакун сохтори оҳанг кати камтар гап мезанем. оҳанг аз ду хона иборат аст, яъне ду хона, ду бозгӯй. бинандаи азиз, хона ин як қисмати оҳанг аст. ин номаша мо хона мегӯем, чун дар мусиқи классикӣ мо шашмақом ҳар як ҷузъи мусиқӣ дар қисмати мушкилот яъне қисмати оҳангӣ бо хона ва бозгӯй ҷудо карда мешавад. ин оҳанги халқиро мо ҳамчунин таҳлил мекунем. яъне хонаи якум, чӣ хеле ки мо ҳозир гузаштем, ин хонаи якум буд. бори дигар такрор мекунем бо ҳам. хонаи аввалро ду бор менавозем. дуюм бора бо ангуштзарб илова мекунем. ҳамроҳи дигар. дуюм бораш. бозгӯйро ду бор менавозем. яъне ин буд хонаи аввал ва бозгӯй. ду боре навохтем. хонаи дуюм як бор менавозам, гӯш кун.
ангушзарб чидазарб кати илова мекунем. бозам бозгӯй такрор мешавад. Такрор мекунем. дуюм бора бо ангушзарби се зарба менавозем. аввали оҳанг бо ҳам менавозем хонаи аввалро. бинандагони азиз, ин буд як оҳанги халқӣ, хеле содда буд. тановор дар дутор, тановори толӣ дар дутор. мо пеш аз ин сар кардан аввал усули оҳангро эҳсос кардем, яъне ба шогирд гузаштем ва сохтори оҳанг кати шинос кардем. анакун бо ҳам аз сар то охир бо ҳам менавозем. яъне сохтори оҳанг аз чӣ иборат буд? хона бозгӯй ва дуюм хона бозгӯй. аз 4 қисм иборат буд. ҳар як қисмро мо ду бори такрор кардем ва дуюм бора бо ангушзарбҳои дутор оро додем. аз сараш бо ҳам мерем. агар аҳамият дода бошед, дар дохили оҳанг мо як ангушзарбро истифода бурдем. ин бо ҳамроҳи задани тахтаи рӯи косахона ва ишора кардем. яъне як усули ангушзарби махсус истифода кардем.
нишон дода метавонед чӣ хел аст? яъне ангуштзарбӣ, яъне ангуштзарбӣ яъне бо ангушти сеюм рӯи госахона мезанем ва ангушти якум ва чорум, якум ва сеюм ва чорум метавонем сеюм истифода барем, метавонем чорума. яъне агар мушоҳида карда бошед, дар дуюм дафъаи бозгӯй мо як ангуштзарби махсус истифода бурдем. ғиёсиддин, ту нишон дода метавонӣ ҳамун, яъне бо задани рӯи косахона, тахтаи рӯи косахона ва пардае ки сар мекунӣ ва чӣ хел парда? Зар парда. Бояд кушода, бояд навозем. Алакун худи ангуштзарби худашро нишон дода метавонӣ? ангуштзар фақат. Кадом чилико? Бо ангушти сеюм мезанем ва бо ангушти яку чор менавозем. албатта мо гуфта будем дутор ҳамчун сози мусиқӣ ва сози зарбӣ, чунки ангуштзарбҳои дутор дар баробари навохтани оҳанг боз усули махсусро риоя мекунад ва нигоҳ медорад. бинандагони азиз, мо бо шумо то дарси оянда хайрхуш мекунем, чун вақти мо ба охир расид ва давоми мавзӯи устод ва шогирд дар дарси оянда бо шогирд Ғиёсиддин Ҷӯраев давом медиҳем.